ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. Бисёри шумо савол метиҳен сайда пасудои омез таги ҷо гирифтӣ, чӣ хел заказ кардӣ? Анаки имрӯз ман шумода кушода равшан мефаҳмонам ки ман айки заказ кардам, айки гирифтам. Ина бо диққат аввал дар бораш гав мезананд, гӯш кунен, номерои дар рӯи экран мебинен, номерои ҳамо апаҷонай, баъд менависен, заказ мекунен. Набор посуды нашего нового бренда Redberg. Нежная бежево-золотая расцветка идеально впишется в современной кухне. Артикул RB1000. Внешняя и внутренняя поверхность состоит из четырехслойного высококачественного антипригарного покрытия и толстого гранитного дна, что позволяет готовому блюду долго оставаться теплым. Подходит ко всем видам плит, в том числе индукционной. В комплект входят кастрюли 2,8, 4,8, 6,5 литров, сотейник 4 литра, сковорода также 4 литра. ба фикрам маълумоти пуррая гирифтен тамошобинони азиз. На танҳо каструл, як галабгем пасудаҳои фасон япаҷон роитон мекунанд. И сандуқои новинка, аҷоибот сандуқо. Чӣ хеле ки шумо интихоб мекунед, анам хели сандуқа шумо дар тариқи почта Россия равона мекунанд. Доставка фақат почта Россия, тамоми шаҳрҳои Россияда доставка доранд. Бо хай подробности яхчон мепурсен. Дар номерое ки рӯи экран мебинен, апаҷони мо дар Доғистон зиндагӣ мекунанд, группаи WhatsApp доранд. Ман силкашно намемонам ки одамои ҳар хела медроянд. Касоне ки харидори аниқен метонен ки апаҷонда бинависен, шумо дар группаи кори WhatsApp шонда дабавид мекунанд. Дар ӯ группаи WhatsApp шон ҳар рӯз сандуқҳои новинка, посудаҳои новинка, сатрои новинка, курпачаҳои новинка, хулоса бисёр чизо доранд япаҷон. Метонен ки дар уҷа ҳар рӯз тамошо кунен, нархоша пурсен, чизе ки шумо да маҳқулай заказ. Обязательно бинависен апаҷонда. Ҳамин ҳафтаи меомад скидкаи калон доранд барои ҳамаи шумо. ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳама каса созен хубен, хуш омаден ба канали мо. Имрӯз 15 июлай баъди конференсия бикш телефонта 15 июлай баъди конференсия мо хонаи якта старши директормон омадагием. ҳамиҷада духтаракое ки аз ноҳияҳои дурдаст омадагианд. Имшаб ҳамамон сар як дастархон нишаста чойхӯрӣ кардем, суҳбат кардем. бениҳоят бигем ина ҳавлиёи хушрӯ шиштем болои каравот да мазза када. ина фотима ҷугори тоза дора, ҷугори ҷӯшон биста. дар ин навор тамошобино видеои чандрӯзаро шумо мебинед. Имрӯзш бо як рӯзи дигар буд ки мо хонаи якта директори дигамон даъват шудем тарафҳои Ленский райони шаҳри Душанбе. Закази мо қуртову оши аловӣ буд. Якум қуртовмон оварданд, баъд оши аловимон оварданд. Бениҳоят бамазза. дар Тоҷикистон бо чӣ хелай дар ҳавои гармӣ беҳад хушрӯ шудем сари як миз бо тамоми духтаракҳои командаи Фаберлик. Тамошобино, ина баъди конференсия падаркаҳоро мо гирифтем овардем. И падаркаҳое ҳастанд ки иёра чиста директоро барои мо падарка кардагиянд. Инаш ба фикрам ҷойнамоза, ишам ҷойнамоза. Хай иҷа мо намедонем ки якша медонем, бисёриша намедонем чӣ кадомаш ай кадомай.
раҳмат ба ҳама он духтаракое ки аввалаш ба конференсияи мо омаданд. дуюмаш раҳмат ба он шахсоне ки бениҳоят миннатдории худро ҳам бигем айпеш ҳам через телефонӣ моро раҳмат гуфтанд. духтарои азиз, миннатдории худ ба ҳар яке шумо мерасонам барои тӯҳфаотон. шумо худтон тӯҳфаен барои мо, лекин бо моро қадр карда ин қадар падарка оварден. ҳазор раҳмат. худованд аз шумо розӣ бошад. иҷа тамошобино мо бегаҳ буд уже пеши очам рафти забдум гудако дар хонаи очам баъд як ресторан дар пеш беҳад гушна будам, тоқат накардам то хонаи очам рафтана. ҳамҷа як ресторанро омадаем, чой хӯрдем. дар даромадгоҳаш инамехе када барои зебаш када бошад намедонам. беҳад хушрӯ видео кардам. чоло ама беҳад нағз мебинам, лекин дар муҳити хона, дар хона худа тайёр кунӣ. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. мо дар шаҳри душанбе дар қуртобхонаи наврӯзӣ қарор дорем бо якчандта красавитсаҳои командамон шинос шавем. фарзонаҷон, старший директори компанияи Faberlic, апай Гулсараҷон, тоже старший директори компанияи Faberlic, и наша красавица Рухшонаҷон, тоже старший компанияи Faberlic. мо қуртобхӯрӣ омадагем. раҳмат ба компанияи Faberlic ки моро анамихел бо инсонҳои зебо, хоксор, бузург шинос кард ки имрӯз мо сари як миз нишастагӣ ҳастем. ина қуртоби моро овардан тамошобино. я духтаракмон руғани зағир намехӯрда, яташ беруғана, яташ баруған. барои мо иштиҳои таом, касоне ки хурдестиям барои шумо низ ҳамчунин. тамошабино баъди қуртобхӯрӣ конечно мо бояд ягон чи вкусняшки ширинак бихӯрем. бо суҳбат давом дора. мо мерве омадем Душанбе. фарқ надорад. иш чӣ бошад? Клубничная не и сосочки. ин он шо накард? И вот лаваш. тамошобино хулоса ина мо махито ду намуд заказ кардем, салат, майдачайда барои мо иштиҳои таом. бигирен духтаро иштиҳои таом барои шумо низ ҳамчунин. мо дар кохи Бахдад дар шаҳри Душанбе прогулка бо старши директорҳои компанияи Faberlic. Dushanbe. Я маш мӯб намеракам, намеракам чӣ ракам. Яки хе, запеш вамеки. Ола иҷа меброем шӯя. Иҷа. Нисфи хушрӯ. тамошобинони азиз, бениҳоят як рӯзи хуб гузарондем бо директоракомон, бо мигем ки духтарои пешрафтаи командамон хела гаштем. ай соатҳои 12 буд ба фикри мо вохӯрӣ кардем то бегаҳа гаштем. ба ҳазир уже ма даҷа ба такси шиштам. кӯдаком дар хонаи апамай, апам дар ҳамин сад барг зиндагӣ мекунад.
ҳозир мерам кӯдакома мегирам, мерам пеши очам. Шаҳри Душанберо бигӯем барои шумо видео кардам. Бениҳоят дигаргун шудагиай нафсесто бигем. Тамоман дигаргун шудагиай пешрафтагиай Тоҷикистон дар ҳақиқат бениҳоят шаҳри зебо шудагиай. Уже мери ҳами хирсандӣ бовар кунед. Уже ҳами дилат пуррай ки дар ҷои радной раҳ гаштаисида. На ягон тарс, на ягон ваҳм. Ака дар ми Россиям тарс нестес ё равно як зиққие дар як кунҷаки дилат ҳастай. Дар Тоҷикистон ҳамун моментально ҳами аэропорт ки фуромадӣ нест мешава. Уже ҳами тоҷикоро дар аэропорт бинӣ, уже моментально ҳамун зиққӣ нест мешава. Баъд чӣ гуфтанем тамошобино? Конференсияра ман мондистам, намедонам кадом музикае чи хеле чӣ кори шудестай ки авторский праваи аз бин ромадестай ё ютуб видеоро удалит кардестай. Иншоллоҳ ними дигаршам мепартом дар канал. Ана обязательно мепартом, ҳамаи видеоҳо мешаванд. Баъд барои шахсоне ки барои мо комментария нависесиянд, дастгирӣ кардесиянд, бениҳоят раҳмат, миннатдории бепоёни хидма мерасонам ба ҳар яке шумо. Миннатдорам аз ҳар яке шумо. Алҳамдулиллоҳ ман аллакай дар хонамам. Иншоаллоҳ видеоҳои беҳтарин бо аз хона видео мекунам. Кӯшиш мекунам ҳар сол яктагиам хе конференсия чиста барои командаи худам бикунам. Барои ки и бизнесе, барои бизнес то пешравӣ, то мақсад ягон хе конференсияҳо набоша, пешравӣ намешавад. Алҳамдулиллоҳ духтарако кор кардесиянд. Уже ҳар рӯз дар командаи мо бигем имина ака через ма 23 одам регистратсия шудесиянд, кор кардесиянд. Духтаракомонам одам овардесиянд, пешравӣ шудестай. Кадомит ки шубҳа дорен, то ҳозира шубҳаотона як пара бомонен. Кори беҳтаринай осон дар хона. Ҳама хирсанд, ҳама духтарои команда хирсанд. Дар ин лаҳзаҳои охири каталог, ин амирӯз пагожи охири каталога уже беҳад духтарои бисёр званияҳои нав баромадагиай. Уже пагаҳ мо ойлик мегирем, мегем ки мукофот пулӣ мегирем аз тарафи компания. Яке аз рӯзҳои дӯстмедоштатарини ман ин охири каталогае ки пул мегирӣ. Ҳама ами кора бигем ки беҳад дӯст медорам барои ҳамин ки охири каталог пул мегирӣ. Баъд яхе комментария шуда ки Саида ин қадар пула хонара чӣ кор мекунӣ? Рӯз пага мебири мери чӣ дар кори айта баска кор нака. То он рӯзе худованд дар баданам ҷон додаи ма 3 тифли дигара ҷон додама бигем ба дунё овардам. То нуқтаи охири нафасам ки дар ми ҳаёт ҳастам, меҳнат мекунам, кӯшиш мекунам ки беҳтарин зиндагиро ҳам худам дошта бошам, ҳам фарзандом. То нуқтаи охира ҳаракат мекунам, меҳнат мекунам, кор мекунам ки беҳтарин зиндагӣ, беҳтарин таомҳо, беҳтарин рӯзҳоро хидмам бинама, фарзандомам бина. Ин на танҳо ман, ҳар яке шуморо метонен. Ҳамаш дар дасти худтонай. Тақдири насиб нагин духтарои азиз. ҳами як ҷо бишинӣ то бигah кор накунӣ, ҳеҷ прибил нашава, ба иам тақдири насиб да меспурен. Худованд ҳар яки шуморам ақл додай. Оҳ Саида пладидай маст шудай, Саида пладидай ихе шудай. Не, просто вақте ки Саида азоб дошт, комментариҳое буданд ки Саидара дилсӯзӣ мекарданд, киноя мезаданд. Ту соҳиб надорӣ, иқа азоб дорӣ. Имрӯз ки Саида кард, ҳаракат кард, тоқат кард, азоб кашид, пешравӣ кард. Саида маст не, Саида зиндагиша дигаргун ки кард бо ҳамон одамое ки ҳам комментариҳо менависанд. Баъд ҳаромхӯру ана ту пула ягҷои офтиву ба намегӯянд ки и духта кор кард, меҳнат кард. Охи шуморам бикунӣ апа хоҳаро, айма чӣ ками дорӣ? Чӣ дар кора гапҳои беҳуда менависе? Биёи шуморам кор кунӣ. Барои шуморам роҳи бизнеса нишон метим, роҳи кора нишон метим. Уже бигем ҳама ҷо телефону интернет шудагиай. Зиндагӣ хела осон шудагиай, пулёвиям осон шудагиай, ҳамаш осон шудагиай. Фақат сабр, тоқат, ақли расо дар корай. Анам хел тамошобинони азиз, умедворам як видеои хушрӯ барои шуморо кардам. Бо баъдиёл видеои мо давом дорад. То охира тамошо кунен. Обязательно подписаться, лайк бумонен. Барои пешравии канали мо. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Ягомта шумо барои ягом гаптон хафа нестам, хафарам намешам. ин қонуни табиате ки як кас ки пеш рафт, албатта шахсоне пайдо мешаванд ки ӯро санг бизананд. Неки ман ҳеҷ роҳ афтода намешам. Бисёр сахтиҳои зиндагиро сабру тоқат кардам, омадам. Иншоллоҳ иш ҳеҷ нест. ишам ба осонӣ иншоллоҳ паси сар мекунам. Сами главни дар зиндагим результат ҳаст, дигаргунӣ ҳаст, пешравӣ ҳаст. Фарзандома ҳеҷ кам нест, худама ҳеҷ кам нестам. Пул ман нони даҳан ман ёфтаистам. Бо одамое ки мақсад дастам мераса, дасти ёрӣ
дароз кардастам. Бо ният дорам ки ҳамхели калодец ҳар сол яктагӣ букушом. дар ҳамон шаҳрҳои нигар, Бангладеш кӯшиш мекунам ки букушом. худованд қувватам бития. лекин бо дастгириҳои шумо дар ҳаққи ман дуо кунен. ман дар ҳаққи ҳамаи шумо ҳама вақт дуо гӯям ки ҳар як шахсе ки орзуи ниятҳои нек дора, худованд ба ҳар як орзуи ниятҳои некаш бирасона. ҳар куҷое ки ҳастин, худованд нигаҳбонтон боша дар паноҳи исматаш. худованд шуморо ба қувват куна, соҳиби кор куна ки тез-тез Тоҷикистон биёен ранги мо. ҳамин сол ман намедонам ай 10 бор зиёд рафтам омадам. биёен бо як энергияи дига гирифта равен кортона давом тиен. тамошобино, имрӯз ҳамроҳи апам ва тамомаи кӯдакон мо ресторани бурак омадем. имрӯз таомҳои бурака мечашем. дар Тоҷикистон чӣ маззаву лазза дорад. Бурак. Я люблю кезене бурак. Фуруа. Не буду, хорошо. Мата chcesz za kaskadą. My też za kaskadą. Менюш тамошобино. Ha. Kuchi zapas mekne. Менюшаш мудат нишонтим ба мо заказ кни. Подожди. Я хочу это. Что ты хочешь? Это. Ты же не будешь это. А картошка будешь? Будешь такой? Я голод дай тамошобино. И кабава. Muzika demiş mi? Мустафа, не мешай, тут малыш прыгает. Ну, по очереди. Asma rahat kaysa. На тамошобино. Чиқабуй ба маза кадестай. Биш намондаме. Давайте, биёед. Чӣ биёра то набо? Кида чӣ биёра бо? Дома джигар коктейл. Коктейл?